Ассалом духтаро, созер назарин саломати хубай магазини Victoria's Secret рафтестем. Ози навор пешниҳод мешава боз ҳамаи намуд пижамаҳоро арзон кардан. Баъд новинкаҳои фасон овардаган. Ҳозир нишон метам марама тамошо кунен. Рақамашонам мемонум касе доставка дар корай. Нависен доставка доранд. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза анамин магазин. Реди магазинаш шаги мешава. Ҳозир аз наздик мерем бо ма рақами магазинам пураш мода нишон метем. Мана духтарако хоҳен аз сеюм дарвоза, хоҳен аз чорум дарвоза метонен ворид гарден. Ина духтаро реди магазинои шишагӣ 126 магазин. Аз ҷама навор бисёр дорум. Хитон медонен ки чӣ аксияҳои зур мекунанд. Баъд борои фасон доранд, борои специалне борои хушрӯ доранд. Духтарако хучон медонанд. Ма ози прая буна байшуна нишон метам нуқтаи савдошуна. Баъд бо ҷудогона аксияҳошуна мефаҳмонам тона. Нигоҳ кунен чӣ буракҳои фасон, чӣ намуд пижама, пинюар, инам хеле либосакҳои фасон, костюмчико, чизе ки дар корайтона мана ҳатман тамошо кунен духтарако. Дариҷа метонен ки омада интихоб кунен ё ки нависен сурат мепартоян интихоб кунен доставкатон кунана. Ира бинен духтаро чӣ хушрӯай. Ҳама намуд пинюару пижама баъд ба такпушои фасон доранд. Анам хе двойкаҳои фасони муслин омадагиай духтаро 350 сомонай нархи аслиш. Ҳозир боша аксия эълон кардагиянд 250 сомон. Ина бинен беҳад хушрӯ качествашда гап нест. Ана бадана ино ҳамаш расветкаҳошанд. Диден расветкаҳои хушрӯ доранд. Ина кадомеш ки дар корай духтаро нависен шумо да доставка кунанд. Материалш ай пеш нишон тиям боварӣ дорум маъқултон мешава. Мана муслин тана роҳат мекуна ида беҳад нағзай материалш. Ба духтаро аксияи беҳад зур рафтестай дар анами пижамаҳо. Иҷада ҳам дили калонуш ҳаст, ҳам дили майдаш двойкаҳои фасонай 100 сомон кардаган духтаро. Мана беҳтарин нарх, качествашда гап нестай. Нами нархҳои арзона фақат дар магазини гили духтаро шумо метавонед ки пайдо кунед. Мана кадомеша ки мегирен 100 сомон дар ягон ҷо хеле нест духтарако. Рақамошо аст дар экран барои доставка бо нависенша. Духтарако иёша бинен бо и 50 сомонҳоро бисёриё интизор буданд барое ки нарасида буд бисёр духтарако да ҳамин саҳар бо бинен чӣ қа новинка омадаи гулои беҳтарин. И пижамаҳо ҳамаш двойкаянд, пахтагӣ тоза. Ина духтарако касе да пижамаи 50 сома дар корай ино 120 сомон буд. Ҳозир боша 150 сомон шидагай. Дер накунен духтарако, рақамош ҳаст нависен, интихоб карда монен. Ана ба иёш хушрӯ духтаро тройкаяй аксия шидагай 50 сомон. Шортик дора, брук дора, баъд футболка дора беҳад фасонакан. Ина нигоҳ кунен, ина михеваё ҳастай диден чандта расветкаҳош ҳастай, гулош ҳастай. Мана кадомеша ки мегирен аксия шидагай 50 сомон. Марама духтарако нависен доставкатон мекунанд. Ана баъд духтарако ана ино 350 сомон буданд. Ҳозир боша аксия шидагай 200 сомон шидагай. Бинен фасониша двойкаян ҳамаш. Ана ин моделош боша 200-250 буд. Ҳозир аксияда 150 сомон шид. Ина бинен чӣ хел хушрӯанд. Расветкаҳои фасон дора. Баъд материалакошонам аҷоиботай духтаро. Ина 150 сомон, мана 200 сомон. Марама дер накунен беҳтарин аксияҳоро танҳо дар анами магазини гули пайдо мекунен духтаро ки аз ами 50 сомон сар карда шумо пижама, пинюар метавонед ки харидорӣ кунед. Тарако анами футболкаро бисёр мепурсед барои фитнес. Беҳад футболкаҳои хушровардиянд. Ҳам нархаш нағзай 50 сомон духтаро, ҳам материалш да гап нест. Сабука ки хушрӯай чандта расветка дора. Бинен и 50 сомон. Ана ин туничкош, ино дарозай қадошон чандта расветка дора. Иам беҳад качестваи зур дора. И 100 сомон. Баъд ана смайликора бинен оригиналоша ино ҳиччи намешаванд. 70 сомон ҳамаи размеро ҳастай. Ина расветка бинен чӣ хушрӯ. Беҳтарин нарх кати пешниҳод кардагиянд. Инами смайликошон оригиналояй ки рангаш худаш тамоман дига хел намешава.
ана баъд иёш ҳам қа хушрӯанд духтаро тоза туркиян марамад инаи қисми поёнша ҳамаша 100 сомонӣ кардияна шута шута мепӯшен ҳичи намешавад тамошобино размеро ҳамаш ҳастай бисёриё размери калон намеёбанд лекин ин магазини гулӣ биёен размерои калон доранд размеро барои занҳои ҳомиладор доранд пижама чизе ки хоҳен ҳастай манаи қисм 100 сомон туркияи фасон ино 150 сомон ира бинен остин дароз дора остин калта дора ана баъди қисмаш бошад 200 сомон ҳамаш тоза бори Турсия духтаро качествашта гарантия метиҳанд ана баъд духтарако ҳозир бо халатора аксия кардагиан ҳозир нишон метем баъд ҷамъбаст мекунем навори имрӯзара ана духтарако инаи халато аксия шидагиан ҳам материалаш хушрӯвай пахтагия беҳад хушрӯвай материалаш марҳамат бинен чандта глайҷада нархшон 70 сомон беҳтарин нарх пешниҳод кардагиян хоҳен аз иноям доставкатон мекунанд духтарако биёен ай пеш бинен инчунин ҳамхе сумкаи оригинал овардагиян аз и 6та расветкаи ҳозир ай пеш нишон метам бинен и 350 сомона сумкая ҳозир чанд сум ҳозир аксияда 200 сомон кардагиян тоза варианти тобистона марҳамат 6та расветкаи хушрӯ и кожаша бинем бо чӣ хел хушрӯа қисми дурумша бинем духтарако ягон ҷо рафтанда беҳтарин вариантай хулас ин буд навор аз бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126-ум магазини гулигӯя нишонтон метиҳанд хайр саломат бошед.